салом, хабарҳои имрӯзи тоҷикистон ва ҷаҳонро манзури шумо мегардонем. як ҷавони шаҳри душанбе аз 20 нафар бо ваъдаи билети ҳавопаймо харидан аз 4000 сомонӣ то беш аз 8000 сомониашонро гирифта корашонро буд накардааст. гуфта мешавад ки ӯ дар умум 180 000 сомониро аз они худ кардааст. қаблан низ аз тарафи мақомот чунин хабарҳо нашр мешуданд, вале ҳанӯз ҳам мардум ба хотири бо нархи арзонтар харид кардани чипта ба доми фиребкорон меафтанд. роҳбари бонки миллии тоҷикистон имрӯз гуфт ки Тоҷиксодиротбонк 66% ва Агроинвестбонк 42% пули муштариёнро пардохт карданд. ба гуфти раиси бонки миллӣ, ҳамакнун шумораи амонатгузорони Тоҷиксодиротбонк қариб 10 маротиба коҳиш ёфта, қарзи умумии Агроинвестбонк қариб 1.5 миллиард сомониро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк аз соли 2015 ба ин су бо гирдоби буҳрон афтоданд ва ахиран барҳам хӯрданд. раиси кумитаи дин дар нишасти матбуотӣ гуфт ки санаи бозшавии бузургтарин масҷид дар Осиёи Марказӣ ки дар шаҳри Душанбе сохта шудааст маълум нест. вай афзуд ки Қатар сармоягузори асосӣ дар сохтмони ин масҷид ба ҳисоб меравад ва дар сурати сафари ҷониби Қатар ба Душанбе масҷид ҳатман боз мешавад. ин масҷид дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда ҳудуди 100 000 нафарро дар як вақт ҷой медиҳад. вазорати корҳои дохилии Русия огоҳ кардааст ки дар сурати қонунӣ накардани ҳуҷҷатҳояшон муҳоҷиронро аз кишвар ихроҷ менамояд. то имрӯз тоҷикони зиёди Русия низ ҳуҷҷатҳои будубошашонро қонунӣ накарданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар як гузориши телевизионӣ гуфт ки Русия барои шаҳрвандони хориҷие ки бе қайди расмӣ кору фаъолият мекунанд барои ба қайдгирӣ то 30 сентябр муҳлат додааст. дар акси ҳол онҳоро ихроҷ хоҳад кард. қаблан ҳам гуфта буданд ки онҳое ки солҳо ҳузурашон дар Русия ғайриқонунӣ будааст имкон доранд бидуни депорту манъи вуруд будубоши худро қонунӣ кунанд. агентии мубориза бо коррупсия хабар медиҳад ки Раҳмонов Раҳмонқул, корманди Тоҷик Матлубот, аз моҳи марти соли 2019 то моҳи марти соли 2020 аз корхонаҳои истеҳсолӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва савдо қариб 600 000 сомонӣ пули барқро ҷамъоварӣ карда ба шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе пардохт накардааст. дар ин асос нисбати Раҳмонов парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба суд ирсол гардид. 10 варзишгари тоҷик барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ ба шаҳри Токио сафар карданд. раиси шаҳри Душанбе ба ғолибон ваъда кардааст ки барои медали тилло хонаи 4ҳуҷрагӣ, барои медали нуқра хонаи 3ҳуҷрагӣ ва барои медали биринҷӣ хонаи 2ҳуҷрагӣ тақдим мегардад. ҳамчунин аз фонди пешвои миллат ба варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ ҷойҳои аввал, дуюм ва сеюмро сазовор мешаванд мутаносибан 300 000 сомонӣ, 250 000 сомонӣ ва 200 000 сомонӣ ҷудо мешавад. маросими кушодашавии бозиҳои олимпӣ шоми 23 июл дар варзишгоҳи Токио сурат мегирад. барои моро ҳамроҳӣ карданатон ташаккур. ба канали мо обуна шуда фикру назаратонро нависед.